ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, хоҳаракҳои меҳрубон, хуш омадем ба канали оилавии мо. аз худои мутаол умедорем ки ҳаматон хубу тансиҳат ҳастем иншоаллоҳ. ва мо имрӯз дар табиати олмон, яъне ки фарорасии баҳор, сабз шидани баҳор, зебогии баҳор хостум камакак видео кунум, нишонтон батам ки ина баҳори олмона бинен чӣ хел хушрӯай. баҳор ҳама ҷода хушрӯай, не ки мо олмонда ҳама вақт савзай, ҳама вақт савзай. зимистонам бигем савзай, баҳорам савзай, тирамоҳам савз зардай. камакак экскурсия биромадем, гуфтем экскурсия кунем. баъди экскурсия насиб боша бо хона мерем, мебинем ки ягон тортпаз ба ифтора насиб боша иншоаллоҳ. дар хона зиқ шидем, барои ҳама гуфтем бироем камакак имҷора сёмка кунем. экскурсия одамо ҳама биромадан даву пара шиштиян. ҳавои беҳтарина, ҳавои тоза. бо дами ягон ҷои чӣ меравӣ мешини савзазор, бовар кун ҳамақа нафаси тоза мекашӣ, ҳамақа бо ҳавои тозаи хушрӯвае ки дар хона то чанде бишинӣ абора вай мешавад. гаранг мешавад дар хона шиштанам. ولی انشالله تو روزه علی انشالله اگر خواستی خدا قطعی با گرمتر بشه و خیلی روزی رمضان تمام بشه با میایم اینجا دا پیکنیک میکنیم. جای بهترین سیمکا میکنیم. با خواستی خدا انشالله. این طرف هم میرفتیم دینی جون یا که نه؟ نه اینجا خشه. ва влоги имрӯзаро мо сар мекунем аз кухни дар даводави пухтупаз бо тортпази бо день-рождения. даҷа боша дӯстони азиз, нами чӣ хеле мебинен ин торта мо ҳозир тайёр мекунем. ин торт барои зодрузай бо тортпази дар авҷ, день-рождения дар авҷ. торт мепазем барои зодруз. иншоалло ки бо мо бимонен. тайёр ки кардем мебинем ки мо чӣ хел торта тайёр кардем. тамошобинои азиз, ина торти мо, торти день-рождения тайёр шуда. анами хел тайёр кардем бо гулу гулкориш. ҳозир соҳиби торт меояд мебараш. торти мо дастаи гул, яъне ки букет.
باقی در امان خدای بزرگ الله همه ما و شما را نگهبان باشد. خیر تا ویدیو آینده لایک و کامنت فراموش نکنید.